читавре ки подробно ӯз ба ҳукумати пойтахт такя карда иттилоъ медиҳад, дар Тошканд нақша доранд ибодатгоҳи буддоӣ бисозанд. Ин дар натиҷаи гуфтушунид байни сафири Ҳиндустон Сантош Ҷа ва ҳокими пойтахт Ҷаҳонгир Артиқхӯҷаев маълум шуд. Зимни мулоқот Сантош Ҷа аз раиси пойтахт дар як қатор масъалаҳо хоҳиш намуд, ки мусоидат намояд ва ба муносибати 150-солагии зодурӯзи Маҳатма Гандӣ ифтитоҳи муҷассамаи ӯ кӯмак кунад. Инчунин аз тарафи ҷамъияти Ҳиндустон барои ҷудо намудани замин барои сохтмони як ибодатгоҳи буддоӣ дархост шудааст. Дар навбати худ шаҳрдори Тошканд Артиқхӯҷаев омодагии худро барои мусоидат намудан дар ҳалли ин масъалаҳо, ки дар доираи салоҳияти ӯст, баён намуд. Хабарнигори хабарҳо оиди шарҳи қазияи мазкур ба блогери маъруфи исломӣ Маҳмуд Абдулмӯмин муроҷиат намуд. Лекин O'zbekiston имрӯз ҳарчанд кишвари O'zbekiston ҳамчун кишвари исломӣ бошад ҳам, дар он сиёсати секуляристӣ татбиқ мегардад ва режим на танҳо барои сохтмони ибодатгоҳи буддоӣ, балки барои сохтмон ва кушодашавии марказҳои дилхушии гуногун ба монанди клубҳои шабона, казино ва ғайра, ки дар он ҷо ба таври пурра бадахлоқӣ паҳн мешавад, ки дар натиҷа ба вайроншавии ҷомеа мебарад, мусоидат мекунад. Аз ҳама таъҷҷубовар он аст, ки режими O'zbekiston инро бо дунявият ва демократия сафед намуда, ҳамзамон кушодашавии масҷидҳоро манъ карда, бо набудани ҳуҷҷатҳои зарурӣ шарҳ медиҳад. Hozirgachayam ruxsat bermaydi. Desa, ruxsatga hujjatlari to'liq emas ekan. Mana shu masjid davlatning puli bilan emas, xalq yiqqan pul bilan